аввало ассалому алайкум ҷавонони Тоҷикистон, мардуми Тоҷикистон. мо як гурӯҳ муҳоҷироне ки дар Федератсияи Россия дар спецбиром қарор доштем. ин рӯз аввалин шуда ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон моро бо дастгири худ ба ватани худ баргардонд ба ватан. пеш аз оне ки як гурӯҳ муҳоҷирон дар аэропорт хоб буданд, ба ин нигоҳ накарда ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон моро овард ва мо ҳоло айни ҳол қарор дорем дар карантини Садбарг. инҷо хеле шароит хуб аст. 3 вақт хӯроки ройгон медиҳад ва духтурон сари вақт назорат мекунанд ва мо муҳлати карантинро буд карда боз ба назди падару модар бармегардем ва миннатдории худро боз ҳам ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мерасонем. Саломат бошед.